дар душанбе як ҷавон бо иттиҳоми узвият дар созмонҳои террористии ҷамоати ансуруллоҳ ва ҳаракати исломии Узбекистон 8 солу 6 моҳ зиндонӣ шуд. Бино ба иттилои суди ноҳияи Исмоилияи Сомонӣ, шаҳрванд Мусулмонқулов, ки дар шаҳрҳои Қоҳираи Миср ва зоҳидони Эрон таълими динӣ гирифтааст ва ҷалби ҷавонон ба сафи ин ду созмони мамнӯъ машғул будааст. Мақомот мегӯянд, ки ин ҷавон дар тобистони соли 2011 дигарбора ба Қоҳираи Миср рафта, дар назди яке аз аъзоёни фаъолияти ташкилотҳои террористӣ ва экстремистӣ Қурбон Музаффархон бо тахаллуси шайх Музаффар таълимоти динии террористӣ экстремистӣ гирифтааст ва маҳз дар ҳамон давра ба иттиҳодияҳои террористӣ ва экстремистии ҷамоати Ансуруллоҳ ва ҳаракати исломии Узбекистон пайвастааст. ҳаракати исломии Узбекистон соли 2006 ва ҷамоати Ансуруллоҳ соли 2012 аз ҷониби суди олии Тоҷикистон ташкилоти экстремистӣ ва террористӣ эълон шуданд. суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ Мусулмонқуловаро дар асоси моддаҳои иштирок дар иттиҳоди экстремистӣ Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон гунаҳгор дониста ба муддати 8.5 сол бо нигоҳ доштан дар колонияи ислоҳии дорои низомаш пурзур зиндонӣ кардааст.